Бозии дастаҳои Локомотив Помир ва клуби марказии варзиши Артиш дар доираи рақобатҳои даври 16-уми Лигаи олии мамлакат дар варзишгоҳи Нефтяник и ноҳияи Рӯдакӣ сурат гирифт. Ҳисобро футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш боз намуданд. Ин голро Шервонӣ Маватшоев аз пеналти зад ва бо ҳамин натиҷа футболбозон ба танаффус баромаданд. Дар дақиқаи 56-ум Азизбек Ҳасанов аз дастаи Локомотив Помир натиҷаро баробар намуд. Дери нагузашта Озодбек Панҷиев ба задани як голи дигар даст ёфта, тимашро пешсаф намуд. Дар дақиқаи 69-ум артишиҳо бо истифода аз як ҳолати хуби голзанӣ таносубро барқарор намуданд. Ин голро Шодибек Ғаффоров марбути номи худ кард. Голи охирини бозиро бошад Манучер Сафаров аз дастаи Локомотив Помир ба самар расонида, тимашро дар ин вохӯрӣ ғолиб гардонд. Ҳамин тариқ, шогирдони Мубин Эргашев дар ҷадвали чемпионат имтиёзҳояшонро ба 13 расониданд. Бо клуби маркази варзиши Артиш бозии мо хеле мушкил шуд. Якум тайм ки бачаҳо бисёр, судья бозии моро ноҳаққона пеналти дод. Каме мушкил буд якум тайм ва дуюм тайм баромада сарҷам бозӣ кардем ва гол моментҳомонро задем, ба ин мақсадмон чидем ва мехоҳем дар оянда ки ҳамаи бозиҳомонро ҳам хел сарҷам бозӣ кунем ва оянда дар ҳамин высший лига бимонем. Дар рақобати дигари даври 16-ум дастаи Истаравшани шаҳри Истаравшан дар майдони худ тими Регар Тадази Турсунзодаро қабул намуд. Вохӯри мазкур бо ҳисоби калони 4 бар 0 ба суди соҳибони майдон хатм шуд. Дар дақиқаҳои аввали қисми якум сарвони дастаи Истаравшан Илҳом Баротов ҳисобро кушод. Ҳамчунин дар нимаи қисми аввал ӯ имкон дошт аз зарбаи ҷаримавии 11 метра бартарии соҳибони майдонро дучанд кунад, вале дар иҷрои зарбаи 11 метра муваффақ нашуд. Дар ҷараёни қисми дуюм Илҳом Баротов тавонист ба задани ду голи дигар мушарраф гардад. Баъди ин шумораи голҳои ин ҳуҷумкунандаи истаравшаниҳо дар мавсим ба 12 то расид. Ба бозии мазкур бозингари дигари Истаравшан Абдураҳмон Қурбонов дар дақиқаи 85-ум нуқта гузошт. Бозии дастаҳои Файзканд ва Душанбе 83 бошад, бо ҳисоби мусовӣ 1 бар 1 хотима ёфт.